дастаи дигаре ки дар мавсими кунунӣ дар Ла Лигаи Испания кӯшиш дорад то аз пешсафи асосӣ қафо намонад, ин албатта бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид аст. Аммо барои тарафдорони ин даста хабари нохуш дар рӯзҳои охир ин буд ки Килиан Мбаппе, чеҳраи асосӣ дар ин тим ва голзани асосии даста, осеб гирифт ва шояд як муддати тӯлонӣ ба майдон набарояд, яъне тақрибан гуфта мешавад давоми моҳи январ, чунки аз рӯи хабарҳо ӯ дар се бозии пештар аз ин ҳам 270 дақиқа қатъи назар аз оне ки аз ноҳияи зонуи худ осеб дошт аз пояш, ӯ дар бозиҳо иштирок кард. вале мо тавре дидем дар набудани ин футболбоз чеҳрае ба майдон баромад ки боз ҳам дар ҷоми ҷаҳонӣ бошгоҳҳо аз худ дарак дода буд ва мо тавре дидем як хетрики идеалӣ аз сӯи Гонсало Гарсия дида шуд. чаро хетрики идеалӣ? Зеро як гол бо пӯи чап, як гол бо пӯи рост ва дигаре бо сар. бале хетрики комил ҳам ба ибораи дигар метавонем бигӯем. ва мехостам шурӯъ кунем ин мавзӯъро аз ҳамин ки аз байни се голи ӯ кадомаш бештар ба шумо писанд омад? махсусан голе ки бо пушти пой зад ва ин яъне голи сеюмаш. бале ҷавобест ки фикр мекунам ҳама метавонанд онро бидиҳанд, вале умуман ҳар се голи ӯ хеле зебо буд. ва агар дар бораи ҳамин бозӣ мо дар умум бигӯем, мазарат мехостам фикри имон бегро, бале хеле муҳим аст. голи якуме ки зада буд, вай голи дуюм буд, вай голи дуюм буд, голи якум бо сар буд. ин гол ҳам хеле зебо буд. бале умуман аз нигоҳи техникӣ албатта голи дуюм зеботар буд, вале аз нигоҳи зебогӣ голи сеюм зеботар буд. як расиш хуб буд ва фикр мекунам Гарсия бубинед муддати тӯлонӣ гол намезад ва барои ӯ як бозӣ кифоякунанда буд то ин ки дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини ҳамин мавсими дастаи Реал Мадрид агар кулли мусобиқаро ба эътибор бигирем ба ҷои дуюм барояд баъд аз Килиан Мбаппе. марамат. ва ҳоло бубинед ин бозӣ нишон дод ки Хаби Алонсо аллакай оҳиста ба ҳамон як марҳилаи кори дурустро анҷом додан дар ҳайати Реал Мадрид умуман омада расида истодааст. бо дар назар дошти он мушкилиҳое ки буд, нофаҳмиҳо бо Винисиус буд, намедонам ким кадом бозигарон норозӣ буданд. бубинед дар ҳамин бозӣ Валверде дар хати дифоъ бозӣ кард. инҷо боз мушкилӣ дар хати ҳимоя ба назар мерасид дар ҳамин рақобат, аммо мушкилии асосӣ набудани ситораи асосии ин даста Килиан Мбаппе буд. вале дар набудани ӯ се футболбозе ки аз академияи худи Реал Мадрид ҳастанд, яъне дастпарварони дастаи Реал Мадрид ҳастанд, онҳо дар ҳамин бозӣ гол заданд, 5 гол заданд бар муқобили Реал Бетис, яке аз дастаҳое ки муқобили ҳама дастаҳо метавонад мушкилӣ эҷод кунад. ва ин аллакай маънои онро дорад ки Хаби Алонсо ба қавле роҳи чораро пайдо карда истодааст. нобаста аз ин ки бозигарони асосӣ, яъне муҳраҳои асосии бозии ӯ дар бозӣ набошанд ҳам, ӯ метавонад ки ҳайатро ба он тавре омода кунад ки бозӣ хуб кунанд ва бозигаронеро ба майдон биёрад, бовар кунад ба онҳо ки онҳо сари сармураббиро хам накунанд. ин бисёр як кори муҳим ҳам ҳаст. қаблан фикр мекунам дар Реал Мадрид Зидан ҳамин корро карда буд. Асенсиоро ӯ ба майдон оварду имконият дод, озод гузошт ва Асенсио чӣ гуна голҳои зебо мезад дар оғози корномааш, натиҷаҳоро таъмин мекард. баъдан худи Валвердеро ҳамин гуна ӯ озод гузошта буд ва чӣ гуна ӯ бозиҳои хуб дошт, махсусан ҳамон так задани ӯ бар муқобили Марата фикр мекунам ҳамеша дар ёди мухлисони Реал Мадрид хоҳад монд дар лаҳзаҳои охир ки Атлетико метавонист қаҳрамон шавад, дар ҷом буд ё суперҷом буд дар финал. хулоса ҳамин гуна корҳоро акнун Хаби Алонсо, боз як нафари дигаре ки қаблан аз мактаби Реал гузаштааст ва таҷрибае дар Бундеслига дорад, метавонад ки такрор кунад ва бо ин роҳ ӯ муваффақ шавад. фикр мекунам ягона чора ҳамин аст ва ин корро карда истодааст. ҳоло бале ғайр аз хетрике ки Гонсало Гарсия дошт, ҳамчунин мо тавре дидем Франк Гарсия ва ҳамчунин Раул Асенсио дифоъгар ба задани гол муваффақ шуд. аммо дар баробари Гарсия ман фикр мекунам ҳунарнамои бисёр хуби Родригоро ҳам бояд мо махсус ишора кунем, яъне Родригои бразилӣ ҳам яке аз он нафароне буд ки дар рафти дидорӣ имрӯза Родригои бразилӣ яке аз он нафароне буд ки дар рафти дидор хеле олӣ дурахшид. воқеан ҳам коре ки дастпарварони Реали Мадрид карданд, чи Гонсало Гарсия, умуман Раул Асенсио як нафаре буд ки воқеан ҳам доим мушкил эҷод мекард барои Реал Мадрид, корти сурх мегирифт, пеналти мевард. валекин дар ин бозие ки кулли чиз ба дурустӣ пеш мерафт, бубинед ӯ ҳам тавонист аз худ сару садо баланд кунад. ва ба як тарафи дигаре масалан бояд нигарем ки Бетис дар ҳамин бозӣ дар чӣ ҳолат қарор дошт. Бетис воқеан ҳам бубинед агар ки мо қиёс кунем бозии ин дастаҳо дар мавсими қаблӣ, дар баҳорӣ ки Реал Мадрид шикаст хӯрда буд ва худи Реал Бетис аз Барселона хол гирифта буд дар мавсими қаблӣ ва ин мавсим чӣ гуна аст. ҳамин Бетиси порсоларо ба ин сол агар қиёс кунем, Бетис воқеан ҳам заифтар шудаасту пурқувваттар не.
ببینید بارسلونا چقدر گل زد به دروازه همین بتیس، ریال مادرید چقدر گل زد. همین ضعیفی بتیس تو جوی برای ریال مادرید کمک کرد. ببینید بسیار ترس و هراسا بودن که مباپه نیست در بازی ریال مادرید ضعیفتر میشد. اگر که وابسته بونه که ریال بتیس رقابت سزاوار نشان نداد، این دستپروان این نفرانی عوض کنندم از همین امکانیت خوب استفاده بردند و من فکر دارم که تو جوی همین رقابت ناسازگاری بتیس دی ریال مادرید برایشون کمک هم کرد. با بچهای جوان رو الهام بخشید تا برای آنها تا که آنها در همین رقابت بسیار با پریز بزرگ جنبش شد نام خود رو بلند کنند. حالا اینجا یک نقطه مهمی دیگر رو گفتم ممکن که اکنون خابی آلونسو که بیشتر با چند فوتبال بازی اساسی توجه داشت و بعضی نفران دیگر رو کنار میگذاشت همیشه. خودی رودریگو یک از آنهایی بود که قریب گریه میکرد در هر بازی برای با میدان آمدن و اندریکی اخیرا رفت و حالا در رسای لیون هم اونجا در هیئت احتیاطی قرار دارد. خودی گارسیا و دیگر بازیگرانی که بیشتر آنها در کرسی احتیاطی بودند و خابی آلونسو با آنها توجه نمیکرد. در چنین روزهای مشکل اکنون او میفهمد که این فوتبال بازان هم میتوانند یعنی نقشه های رو در میدان عملی کنند و مخصوصا در همین یک بازی الوهیده خود رو خوب نشان دادن این یا آن فوتبال باز فکر میکنم الکای خابی آلونسو رو وادار به آن میکند که درباره چطور قوا رو برای یعنی وقت رو برای همه این فوتبال بازان درست تقسیم کردن رو یعنی در این مورد فکر کند و یعنی تصمیم بگیرد. حالا فکر میکنم که از اینجا به بعد شاید مخصوصا در سوپر جام که الکای فردا بارسلونا بازی دارد و پس فردا ریال مادرید بازی خود رو برگزار میکند از بازیگرانی که کمتر استفاده میشد از اونها هم استفاده خواهد کرد. و تنها فکر میکنم اینجا چیز دیگر رو گفتنم در کار راهی چگونه از بحران بیرون کردن وینیسیوس رو هم باید پیدا کند چون که 18 بازی شد که گل زده نمیتواند وینیسیوس در این دوره. حجت نیست که البته من پیشنهادهای خوب دارم اما متاسفانه حرفی من تا گوشی خابی آلونسو نمیرسد و تنها گوشی تو است که حرفای ما رو میشنود. خلاص همین در کار نیست. تشکر.